طبق تحلیل‌های اقتصادی تا دوره صاحب استقلالی در تاجیکستان ҳамагӣ 358 корхонаи саноатӣ бо 33,000 ҷойи корӣ фаъолият дошт. бо мақсади ноил гардидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллии саноатикунонии босуръати кишвар, танҳо дар давоми солҳои 2019-2025, яъне дар 7 соли охир, беш аз 2600 корхонаи саноатӣ бо ташкили зиёда аз 87,000 ҷойи корӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар натиҷаи андештани тадбирҳои судманд ва иҷрои нақшаҳо дар самти рушди соҳаи саноат тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ иқдому ташаббусҳои зарурӣ амалӣ шуданд, ки он бешак дар самти рушди иқтисоди миллӣ таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ заминаи воқеӣ гузошт. ҳоло дар вилояти Суғд шумораи зиёди корхонаҳои саноатӣ мавҷуданд, ки онҳо бо технологияҳои муосир муҷаҳҳаз мебошанд ва дар корхонаҳои амалкунанда 265 намуд маҳсулоти саноатӣ истеҳсол мегардад. дар давоми соли 2025 корхонаҳои саноатии вилояти Суғд ба маблағи 39,1 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд, ки қисме аз маҳсулоти истеҳсолшуда аз ашёи хом то ҳадди ниҳоӣ мебошанд. бахусус шир, гандум, пахта, маъданҳои кӯҳӣ, зардолу, маҳсулоти полизӣ дар корхонаҳои саноатии вилояти Суғд ба пуррагӣ коркард шуда дар шаклу намуд ва таъму маззаҳои гуногун ба тариқи бастубандшуда дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ ба фурӯш бароварда мешаванд. соҳибкорони вилояти Суғд маҳсулотҳои ватанӣ, яъне маҳсулоти дохилии худро коркар карда истода, онро бастубанд карда ба хориҷи кишвар содирот намуда истодаанд ва ин нишондиҳандаҳо рӯз ба рӯз афзуда истодааст. вилояти Суғд ашёи хом бисёр захираҳои кофӣ дорад ва соҳибкорон аз ин иқдом истифода бурда истода коркарди молу маҳсулотро ба роҳ монда истода молу маҳсулотро ба хориҷи кишвар содирот карда истодаанд. дар натиҷаи коркарди ашёи хоме ки дар вилояти Суғд қарор дорад, ҷойи корӣ зиёд мешавад, молу маҳсулоти воридот ивазкунанда бештар мегардад ва инчунин нишондиҳандаҳои микроиқтисодӣ ва макроиқтисодии вилояти Суғд боло меравад. масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди донаи алмос бо таъсиси корхонаи коркарди мева дар рушди иқтисоди миллӣ ва афзоиши ҳиссаи содирот саҳми арзанда мегузоранд. дар ин корхона зардолу аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамъоварӣ шуда бо шустушӯи хушконидан ва ҷудо намудани донаку мағзи он ба кишварҳои хориҷи дуру наздик содирот карда мешавад. мо зардолуро пурра коркард карда истодем, дига давлатҳои хориҷава содирот кардастем. ироқ, эрон, россия, озарбойҷон, мамлакати чин ба мисоли туркия ба ҳаминҷо آلمان به صادرات کردیم. از زردآلو دانه‌اش گرفته، دانه‌اش جدا کرده، خود زردآلو رو به حساب برگک میگه جدا میکنیم و مغزش شکستانده مملکت‌های آلمان رو صادرات میکنیم. خود زردآلو رو مملکت‌های عراق و ایران و ترکیه و آذربایجان به صادرات میکنیم. کوچاق مرد قزاقستان ба мера. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ ва вохӯриҳо бо раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва сокинону соҳибкорон борҳо дастур дода буданд, ки бояд пеш аз ҳама ба таъсиси корхонаҳои коркарди маҳсулот то ҳадди ниҳоӣ иқдому ташаббусҳо амалӣ карда шаванд. бо ҷонибдорӣ аз ҳидоятҳои дурбинонаи пешвои миллат, соҳибкорони ватандӯст кӯшиш доранд, ки бо ҷалби сармояҳои дохилию хориҷӣ корхонаҳои саноатӣ бунёд намуда маҳсулоти ватаниро ба пуррагӣ коркард намоянд. коркарди пурраи ашёи хом ва истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ пешбарандаи иқтисоди миллӣ, таъминкунандаи шуғли аҳолӣ, самараи даромади бюҷети давлатӣ ва дар маҷмӯъ омили муҳимтарини ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ мебошад. дар замони муосир вобаста ба талабот ва пешрафту тараққиёт соҳаҳои энергетика, химия ва металлургияи ранга асоси тахассуси истеҳсолоти саноатиро дар Тоҷикистон ташкил менамоянд. соҳаҳои саноати Тоҷикистон дар доираи чорабиниҳои ташкилию техникии илман асоснок шуда, ки самаранокии истеҳсолотро бо устувории занҷири арзиши иловашуда ва баланд бардоштани дараҷаи коркарди маҳсулот аз ашёи хом то ба маҳсулоти тайёр таъмин карда метавонад фаъолият менамояд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олии кишвар бори дигар таъкид доштанд,
ки дар раванди амалисозии ин вазифаҳо диққати махсус бояд ба рушди соҳаи саноати сабук, коркарди амиқи маҳсулот ва истеҳсоли металлҳои нодир ва муҳим равона карда шавад. соли 2025 барномаи миёнамуҳлати рушди кишвар барои солҳои 2026-2030 ҳамчун марҳалаи ниҳоии стратегии миллии рушд барои давраи то соли 2030 қабул гардид. амалисозии саривақтӣ ва сифатноки он имкон медиҳад ки дар 5 соли оянда ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 2 баробар афзоиш ёбад. дар ин давра рушди иқтисоди миллӣ ҳар сол ба ҳисоби миёна 8.7%, аз ҷумла истеҳсоли маҳсулот дар соҳаҳои саноат 20%, кишоварзӣ 8.4% ва ҳаҷми хизматрасонии пулакӣ 11.7% афзоиш меёбад.